Марама срочно фурӯши Kia Rio 2018 дӯстони азиз, мотори 1.4 коробка механика дӯстони азиз, ҳуҷҷатош то охири сола ҳастад. Дӯстони азиз, мотори 1.4 экономи светакои саф-сафед дӯстони азиз 2018 сборкаи Россия. Срочно фурӯши 59 000 сомон бо муомила савдои худ дорад. Марама тамошо кунем. Дӯстони азиз, ҳолати балонош 80% ҳаст. Мошина муайка накарда овардан дӯстони азиз. Хай як чанд ҷош дӯстони хеле сарапино дошта мошин. Хай ба назар гирем дӯстони азиз, ки чандо кор дошта. Абшифпош дӯстони азиз, тозаакай намарама 4 та электропаки сона ба регировка бакаҳои дӯстони азиз, чихолакҳои фасон мондаги ҳастай. Ду пара дӯстони азиз намадонам хеле як пара буда мултиро дӯстони азиз. Хоб мониторчаи фасонак мондаги ҳастай дӯстони азиз, мошин кондитсионер, коробкаш механика. Я дӯстони азиз, мошин сасани шуда дӯстони хай ними як нами ҷо дӯстони кам кор дошта, як чанд ҷош нами мақсад ки кор дошта, як ҷош хай полировка мекунем. 2018 дӯстони азиз, мақсад ки бо муомила савдо мекунам мега соҳибшон. Надишам камтарак на дӯстони азиз бесин. Наҷо кор дошта кам. Намарамат обшиб хай мошин камтар кор дошта. На дӯстони азиз наҷошам кор дошта. Хай чизи аст то ҷои имкониятша ба шумо нишонтон метем. Неки бовар кунед ҳамин нархошон хушон ай автопан боланд. 59 000 мега дӯстони азиз бо муомила савдои хуб мешавад. Мошин то охири сола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. Моториш 1.4 дӯстони коробкаш механикаи сборкаи мақсад ки Россия Kia Rio. Мақсад чӣ саволе доред, чӣ маълумоти мехоҳед оиди мошин фаҳмидан? Дар рақамҳои поёнда занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам. 59 000 сомон дӯстони азиз бо муомила савдои хуб дорад. Марама срочно омада бинед.